ایستگاه‌های جدید نقلیات جمعیتی برخی از ساکنان دوشنبه را ناراحت کرده است. تنگ اصنافکا دا маршрут трансман кунад буда гузашта наметавонад талпа мешава ягон куркада намешава тарафҳои нами ҳафтум нуҳум ам тарафҳоро ҳам таҳрик кардагиянд аввал мешава ки камтар оқибтарак шунуда мешава остановкаи нағз сохтан бисёр хуб шудай ра камтар бо ақибтарш кунад бо беҳад хуб мешава нағз мешава. онҳо мегӯянд истгоҳҳо тавре сохта шуданд ки мусофиркашҳоро намебинанд. маҷбуранд ба роҳ бароянд ки барояшон хатарнок аст. дар оянда ҳамин камака калонтар шамира вақте ки ҳамин кӯдак мешинад аш нигоҳ мекунам мошина ғартиданаш мумкин аст. дар ҳамин ҳол бархеи дигар мегӯянд истгоҳҳо ягон мушкил надоранд ва худи пиёдагардонанд ки фарҳанг надоранд. майдаҳат буд ҳозир на одамои худ шай бишай культура да нигоҳ намекунад. истгоҳ ҳамаш қоидаш қатъия ҳамаш план қатъия ягон мушкилӣ ягон чӣ надорад. фақат айб дар сари ҳамон мусофирову нақлиёт ронандаҳо. истгоҳҳои нав дар кӯчаҳои марказии шаҳри душанбе ҳудудан 2 соли охир сохта шуданд. ба гуфтаи мақомот инҳо бар тибқи нақшаи генералӣ бунёд гардиданд. сокинон мегӯянд истгоҳҳо наздик ба роҳ сохта шудаву роҳи пиёдагардонро танг карданд.